салом довталабони азиз, мавзӯи аввалини мо аст аз фани биология, муқаддимаи биология. биология аз калимаи юнонии биос гирифта шудааст. маънои калимаи юнонии биос ҳаёт мешавад ва логос таълимот ё ин ки илм, яъне илме ки ё таълимоте ки ҳаётро меомӯзад, организмҳои зиндаро меомӯзад, биология ном дорад. ба ибораи дигар, ҳаётшиносӣ. биология якчанд фанҳои биологиро дар бар мегирад ва фанҳои биологиро дар маҷмӯъ ба ду гурӯҳ ҷудо мекунанд: фанҳои махсуси биологӣ ва фанҳои умумии биологӣ. барои чӣ чунин таснифот ба фанҳои биологияро пешниҳод намуданд? Аз рӯи омӯхтани ягон қисмати биология ё дар умум. Яъне фанҳои махсуси биология як қисми асосии ҳаёт, як шохаи ҳаёт, як шохаи биологияро меомӯзад. Аммо фанҳои умумии биология бошад, фанҳое ҳастанд ки ба ҳамаи организмҳои зинда дахл дорад. хуб, фанҳои махсуси биологӣ дохил мешавад ботаника. ботаника илмест ки ё фани махсуси биологиест ки растаниҳоро меомӯзад. зоология бошад, илмест ки ҳайвонҳоро меомӯзад. микология илмест ки занбурӯғҳоро меомӯзад ва биология илмест ки ушнаҳоро меомӯзад. Яъне растанӣ, ҳайвонот, занбурӯғ ва ушна танҳо шохаҳои биологиянд, яъне шохаҳои алоҳидаи биологияро ин илмҳо омӯзонданд ва бихотир ин фанҳо фанҳои махсуси биологӣ ҳисоб мешаванд. хуб, фанҳои умумии биологӣ масалан ситология аст, илм дар бораи ҳуҷайра; гистология аст, илм дар бораи бофта; эмбриология аст, илм дар бораи ҷанин; ва генетика аст, илм дар бораи ирсият ва тағйирпазирӣ. Яъне ин ҳуҷайра, бофта, ҷанин ва ирсият тағйирпазирӣ дар ҳамаи организмҳои зинда дида мешавад. Яъне инҳо илмҳои умумии биологӣ ҳастанд ки дар тамоми мавҷудоти зинда баҳс мекунанд. хуб, давоми мавзӯи мо ин таснифоти ҳаёт аст. Чӣ хеле ки мо гуфтем биология илм дар бораи ҳаёт аст ва ҳаётро меомӯзад. Тамоми ҳаёт, организмҳои зинда ба ду империя ё ин ки ба ду шоҳигарӣ тасниф мешавад. шоҳигарӣ ё империяи ҳуҷайравӣ ё ин ки ҳуҷайрадорон, организмҳое ки дар онҳо ҳуҷайра дида мешавад, ва шоҳигарӣ ё империяи ғайри ҳуҷайравиҳо ё тоҳуҷайравиҳо, он организмҳои зиндае ки дар онҳо сохтори ҳуҷайравӣ дида намешавад. хуб, ба империяи ё шоҳигарии тоҳуҷайравиҳо ё ғайри ҳуҷайравиҳо танҳо дохил мешавад як олам. ин ҳам бошад олами вирусҳо. вирусҳо организмҳои зиндае ҳастанд ки берун аз организми зинда амал карда наметавонанд, барои он ки худашон ҳуҷайра надоранд. вақте ки ба дохили организм ё ба дохили ҳуҷайраи организм ворид шуданд, зинда будани худро дар он ҷо нишон медиҳанд. илме ки вирусҳоро меомӯзад вирусология ном дорад. ин империяи ғайриҳуҷайравиҳо ё тоҳуҷайравиҳо буд. ана империяи дигар, империяи ҳуҷайравиҳо ё ҳуҷайрадорон аст ки дар онҳо дохил мешавад ду рӯйолам: рӯйолами эвкариотҳо ва рӯйолами прокариотҳо. дар ин ҷо рӯйоламро бо як истилоҳи дигар низ пешниҳод кардан мумкин аст: домен. домени прокариотҳо, домени эвкариотҳо. хуб, якум рӯйолами прокариотҳоро мегем. рӯйолами прокариотҳо ё домени прокариотҳо, ба ин рӯйолам организмҳое дохил мешаванд ки онҳо ҳуҷайра доранд, лекин дар ҳуҷайраи онҳо ядрои ҳақиқӣ дида намешавад. маънои калимаи про мешавад пеш аз ё ин ки то. маънои калимаи кариот мешавад ядро, яъне организмҳои тоядрогӣ. агар вирусҳо организмҳои тоҳуҷайравӣ бошанд, прокариотҳо организмҳои тоядрогианд. ба прокариотҳо дохил мешавад олами бактерияҳо, яъне бактерия организмҳои прокариотианд, ба хотире ки дар ҳуҷайраи онҳо ядрои ҳақиқӣ дида намешавад. илме ки бактерияро меомӯзад микробиология ё бактериология ном дорад. хуб, мегзарем ба рӯйолам ё домени эвкариотҳо. маънои калимаи эу ҳақиқӣ мешавад ва маънои калимаи карион боз ядро мешавад. дар ҳуҷайраи ин организмҳо ядрои ҳақиқӣ ва мукаммал дида мешавад. хуб, ба эвкариотҳо дохил мешавад олами занбурӯғҳо ки меомӯзад микология, олами растаниҳо ки растаниҳоро меомӯзад ботаника, ва олами ҳайвонот ки ҳайвонҳоро меомӯзад зоология. хуб, дар ин ҷо якчанд расми намояндаи оламҳо оварда шудааст. оламро ба истилоҳи дигар салтанат низ меноманд. барои ҳамин дар ин ҷо нависта шудааст салтанати рустаниҳо, салтанати занбурӯғҳо, намояндаи рустаниҳо, намояндаи занбурӯғҳо, салтанат ё олами бактерияҳо, ина бактерия, ва салтанат ё олами ҳайвонҳо.
қисмати дигари мавзӯи мо ин омӯзиши ботаника аст. Яъне мо омӯзиши биологияро аз қисмати ботаника оғоз мекунем. хоб ботаника чист? ботаника илмест ки дар бораи сохти зоҳирӣ, дохилӣ, фаъолияти ҳаётгузаронии растаниҳо баҳс мекунад. Яъне илмест ки дар маҷмӯъ растаниҳоро меомӯзад. ботаника аз калимаи ботане гирифта шудааст, маънояш сабза, алаф, рустанӣ мешавад. ва асосгузори ботаника амин илма аввалин маротиба омӯхтагии олим ва пешниҳоди илм кардагӣ ин Теофраст мебошад. Теофраст асосгузори ботаника. ва инчунин истилоҳи ботаникаро бори аввал пешниҳод кардааст Карл Линней. аз рӯи таснифоти муосир растаниҳо ки меомӯзад гуфтем ботаника олами растаниҳо ба ду гурӯҳ ё ба ду зеролам тасниф мешаванд. растаниҳои дараҷаи олӣ ва растаниҳои дараҷаи паст. хоб ин ду гурӯҳ ё зеролами растаниҳо низ меноманд. аз ҳамдигар чӣ фарқ доранд? хоб фарқиятшон ҳамин аст ки дар растаниҳои дараҷаи олӣ хоб дар сохтори онҳо реша, поя, барг ё дигар узву бофтаҳои ҳақиқӣ мавҷуд аст. ва дар растаниҳои дараҷаи паст бошад реша, поя, барг ё узву бофтаҳои ҳақиқӣ дида намешавад. растаниҳои дараҷаи пастро ба ибораи дигар меноманд таломи. барои чӣ растаниҳои дараҷаи паст ё таломи меноманд? ба хотире ки танаи ҳамон растании дараҷаи пасте ки узву бофтаи ҳақиқӣ надорад, танаи онро мегӯянд талом. ва ба хотири растаниҳои дараҷаи паст ё таломи мешавад. ба растаниҳои дараҷаи паст ё таломӣ дохил мешавад шӯъбаи обсабзҳо ва шӯъбаи гулсангҳо. ду шӯъбаи растаниҳо растаниҳои дараҷаи пастанд. растаниҳои дараҷаи олӣ бошад, чуноки қайд кардем, реша, поя, барг ё ягон узву бофтаи ҳақиқӣ доранд. яке аз онҳоро бояд дошта бошанд. растаниҳои дараҷаи олӣ ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. растаниҳои дараҷаи олии спорадор ва растаниҳои дараҷаи олии тухмдор. аз рӯи чӣ ба дараҷаи олии спорадор ва тухмдор ҷудо кардем? растаниҳои дараҷаи олии спорадор дар сикли инкишофашон спора ҳосил мекунанд. тавассути спора зиёд мешаванд, афзоиш мекунанд, паҳн мешаванд. растаниҳои дараҷаи олии тухмдор бошад, вазифаи спораро дар ё тухм иҷро мекунанд. яъне тавассути тухм афзоиш мекунанд, зиёд мешаванд ва паҳн мешаванд. растаниҳои дараҷаи олии спорадор дохил мешавад шӯъбаи ушнаҳо ки меомӯзад гуфтем бриология, шӯъбаи сарахшаклон, шӯъбаи чилбандҳо ва шӯъбаи мунмунаҳо. ин растаниҳо дар сикли инкишофашон спора ҳосил мекунанд ва дар инҳо узву бофтаи ҳақиқӣ дида мешавад. хоб растаниҳои дараҷаи олии тухмдор бошад, шӯъбаи лӯчтухмон ва шӯъбаи пуштатухмон дохил мешавад. шӯъбаи лӯчтухмон тухм ҳосил кардагӣ ҳастанд, лекин мева надоранд. ба ҳамин хотир тухмашон бо мева ки пӯшонда шудагӣ нест, лӯчтухм меноманд. растаниҳои дараҷаи олии пуштатухмон бошад, дар ё мавҷудияти мева ба назар мерасад, яъне тухм бо мевапарда пӯшонда шудааст. аз ин лиҳоз номи онҳо растаниҳои пуштатухм ё растаниҳои гулдор. барое ки дар сикли инкишофашон боз инчунин ҳосил мекунанд гул. растаниҳои пуштатухм ё ин ки гулдор. хоб як таснифоти дигар растаниҳо аз рӯи хусусияти истифода бурдан аз ҷониби инсон боз ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. растаниҳои мазрӯй ва растаниҳои худрӯй. таснифоте ки мо пештар кардем, растаниҳо аз рӯи сохт буд, растаниҳои дараҷаи паст ва дараҷаи олӣ. растаниҳо хоб мазрӯй ва худрӯй чӣ маъно дорад? растаниҳои мазрӯй растаниҳое ҳастанд ки талаботи инсон барои онҳо зиёд аст. инсон онҳоро кишт мекунад, парвариш мекунад. хоб растаниҳои худрӯй бошад, растаниҳое ҳастанд ки бе кӯмаки инсон дар табиат ба шакли табиӣ худаш месабзад, мерӯяд. хоб растаниҳои растаниҳои мазрӯй ба гурӯҳи сабзавотӣ бодиринг, помидор дохил мешавад, ба гурӯҳи мевадиҳанда себ, нок, ба гурӯҳи ороишӣ лола, садбарг, ба гурӯҳи ғалладонагиҳо гандум, ҷав, ба гурӯҳи хӯроки чорво масалан юнушқа, равғандиҳанда масалан пахта, офтобпараст ҷудо мешаванд. растаниҳои худрӯй бошад бобуна, қоқӯ, газна, барги зуф ки бе ёрии инсон дар табиат худашон мерӯянд. чуноне ки мо дар таснифоти растаниҳо қайд кардем, растаниҳои дараҷаи олӣ ва шӯъбаи охироне ки дар он ҷо мо гуфтем, растаниҳои дараҷаи олии тухмдор, шӯъбаи пуштатухмон ё растаниҳои гулдор буд. дар ин ҷо мо қисмати дигари мавзӯъ монда дар бораи узвҳои анам растаниҳои дараҷаи олии пуштатухм ё гулдор ҳарф мезанем. хоб узвҳои растанӣ дар асл узвҳои растанӣ дараҷаи олӣ, тухмдор, шӯъбаи пуштатухмон, растаниҳои гулдор. хоб дар расм растанӣ тасвир шудааст, узвҳои он дар расм оварда шудааст. ин растанӣ узвҳояш ба ду гурӯҳ тақсим мешавад: вегетативӣ ва
генеративӣ. хуб ба узвҳои вегетативии растанӣ дохил мешавад реша, хуб поя ва барг. хуб барои чӣ реша, поя, барг узвҳои вегетативӣ ҳастанд? Барои он ки тавассути ин узвҳо растанӣ сабзиш мекунад. Сабзиши растаниро ҳамин узвҳо таъмин месозанд. Узвҳои вегетативӣ. Номи дигари узвҳои вегетативӣ нашвӣ. Ба ибораи дигар ин нашвӣ. Нашвӣ аз калимаи нашъунамо кардан, сабзидан. хуб дигар гурӯҳи узвҳои растанӣ дар расм tasvirшуда ин гул аст. Гул ва аз гул оянда ҳосил мешавад мева. Дар инҷо мева tasvir шудааст ва инчунин тухм. Дар ҳар як мева дар дохилш ҳастад тухм. хуб значит гул, мева ва тухм. Гурӯҳи дигари узвҳои растанӣ ба ҳисоб мераванд ки ин узвҳоро узвҳои генеративӣ меноманд. Узвҳои генеративӣ ба ибораи дигар узвҳои ҷинсӣ ё репродуктивӣ меноманд. Узвҳои вегетативӣ ба ибораи дигар нашвӣ ё соматикӣ. хуб узвҳои генеративӣ гул, мева, тухм дар афзоиш иштирок мекунанд. Сабаби афзудан зиёдшавии растанӣ мегарданд. Ба ҳамин хотир ин узвҳоро мегӯянд узвҳои генеративӣ. қисмати дигари мавзӯи мо аввалин узви генеративии растании гулдор ин гул. Мавзӯъмон дар бораи гул. хуб савол мешавад гул чист? Гул навдаи кӯтоҳи шаклгаркарда буда аз он мева ва тухм ҳосил мешавад. Яъне гул навдаи кӯтоҳи шаклгаркарда аст. Навдаи кӯтоҳи шаклгаркарда аст ки аз он мева ва тухм ҳосил мешавад. Ва ҳар як гул аз муғҷагул инкишоф меёбад. Гул дар растаниҳо, ҳар як гули растаниҳо аз муғҷагул инкишоф меёбад. хуб дар ин ҷо гул tasvir шудааст. Мо акнун мебинем ки қисмҳои гул кадом аст. хуб узвҳои гул ё қисмҳои гулро ба ду гурӯҳ ҷудо мекунанд. Қисмҳои асосӣ ва қисмҳои иловагӣ. Сар мекунем аз қисмҳои асосии гул. хуб чуноне ки дар ин ҷо мебинед нисбатан калон tasvir карда шудааст. Ин гардон аст. Гардон. хуб гардон. Гардон. Вазифаи гардон ҳосил намудани гард. хуб инчунин поячаи гардбарг. Поячаи гардбарг. Поячаи гардбарг. Гардон ва поячаи гардбарг дар ҷойгӣ мешаванд гардбарг. Гардбарг. хуб гардбарг бошад узви ҷинсии нарина дар гул мешавад. Яъне узви ҷинсии наринаи гул ин гардбарг аст. Гардбарг аз ду қисмат иборат аст. Гардон ва поячаи гардбарг. хуб вазифаи гардон ҳосил намудани гард ки чуноне ки дар расм мебинед гардҳо ҳосил шуда пош хӯрда истоданд, паҳн шуда истоданд. хуб дигар қисми асосии гул ё дигар узви асосии гул ин тухмдон аст ки тухмдон аз се қисмат иборат аст. ин ҳам бошад якум гардгирак. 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 ин қисмат стунча. Сутунча. ва ин қисмат бошад ғӯрак. Ғӯрак. анам гардгирак, стунча, ғӯрак дар аҷоги мешаванд тухмдон. Тухмдон. Тухмдон ё мевабарг ё пестик. ана ин тухмдон бошад узви ҷинсии модинаи гул ба ҳисоб меравад. қисмҳои асосии гул ана ҳамин ду тоанд. Гардбарг ва тухмдонанд. савол мешавад аз чӣ сабаб қисмҳо ё узвҳои асосии гул ин ду қисмат ба ҳисоб рафтанд? Гардбарг ва тухмдон. аз сабаби оне ки мо гуфтем вазифаи асосии гул чи аст? Ҳосил кардани мева ва тухм. маҳз ана мева ва тухм аз ҳисоби гардбарг ва тухмдон ҳосил мешаванд. бо ёрии бо иштироки гардбарг аслан аз тухмдон ҳосил мешавад. хуб дар гардон вақте ки гард ҳосил мешавад аз гардон ба гардгирак меғалтад, гардолӯчия ба амал меояд ва дар дохили тухмдон, дар дохили қисмати аз ҳама паҳни тухмдон ғӯрак мавҷуд аст тухмуғҷо. Яъне чизое ки шумо мебинед ин тухмуғҷоанд ва дар ин ҷо бордоршавии дучанда ба вуҷуд меояд ва оянда аз дохили нами тухмуғҷо ҳосил мешавад тухм ва худи ғӯрак бошад табдил меёбад ба мева. яъне ҳосил намудани мева ва тухм вазифаи асосии гардбарг ва тухмдон аст. ба ҳамин хотир қисмҳои асосӣ ё узвҳои асосии гул гардбарг ва тухмдон ҳисобида мешаванд. дигар қисматҳои гул ки дар ин ҷо tasvir шудааст қисматҳои иловагӣ ҳисоб мешаванд. ин ин қисмат думчаи гул. Думча. ин ин қисмат гулбанд. Гулбанд.
вазифаи думча гулбанд чист? Вазифаи думчаи гулро пайваст намудан дар навда ё ки пояе ки ҳамин гул ҷойгир шудааст. Вазифаи гулбанд бо як номи дигар мегӯянд гулгоҳ. Гулбанд ё гулгоҳ вазифааш он аст ки ҳамаи дигар қисматҳои гул ба гулбанд пайваст мешавад, яъне мустаҳкам нигоҳ доштани дигар қисматҳои гул. Хуб, боз кадом қисматҳои гул иловагӣ мавҷуд аст? Ин косабарг. Косабарг. Қисмати дигар косабарг. Хуб, дар як растанӣ косабарг, дар як гули растанӣ косабарг якчанд то аст. Метавонад 5 то 6 то зиёд ё баъзан вақт набошад. Ва маҷмӯи ин косабаргҳоро мегӯянд косагул. Косагул. Хуб, ин чӣ ҳастааст? Инаи гулбарг. Гулбарг. Ҳамон барге ки дар гули растанӣ аст, ҳама барги ранги баланд доштааст, диққати ҳашаротро ҷалб мекунад, ин гулбарг аст. Маҷмӯи гулбаргҳоро мегӯянд тоҷгул. Тоҷгул. Ва маҷмӯи косабарг ва гулбаргро дар якҷоягӣ, косабарг, косагул ва тоҷгулро дар якҷоягӣ мегӯянд гулпӯш. Гулпӯш. Хуб, акнун чӣ хеле ки мо дидем қисматҳои иловагии гул ин буд аст: думча, гулбанд, косабарг ва гулбарг. Ино қисматҳои иловагиянд. Қисматҳои асосиро муҳофизат мекунанд ва қисматҳои асосӣ бошад мева ва тухмро ҳосил мекунанд. Инчунин як чизи дигарро дар ин ҷо қайд мекунем: вазифаҳои гулпӯш. Гулпӯш ду вазифаро иҷро мекунад. Якум муҳофизат. Чӣ хеле гуфтем ҳамон муҳофизат, муҳофизати қисматҳои асосӣ аз таъсироти механикии муҳит, аз таъсироти омилҳои абиётӣ, биётии муҳит. Ин муҳофизат. Дуюм вазифааш ин ҷалби ҳашароти гардодкунанда. Ҷалби ҳашарот. Ҳашарот ба гули растанӣ аз ҳисоби гулбарг, яъне чӣ қадар ранги баланд доштани гулбарг ҷалб мешавад ва ҳангоми бордоршавӣ дучанда, ҳангоми гардолишавӣ ва бордоршавӣ баъд дар раванди гардошавӣ иштирок мекунад. Ин буд мавзӯи аввалини мо аз фанни биология.